мебели нав да суматан дарасидеса мебели истифода бурдаги хариди нав аст. мо полна обзор кардем барои шумо тамошо кунед. Нархошон арзон, кадаш качестваш чёткое дӯстон азиз. видеоро то охирша тамошо кунед. полна обзор кардагим, нархаш размераш ҳамаша гап задагим. яке як чира боз такрор мекунем дӯстон азиз. қариб ҳамон 90-80% одам бе прописка бе ӯро тамошо мекунад. ҳаракат кунем дӯстон азиз. як ҳамон тугмачаи сифр зер кунед, одам тамошо кардан гиред. ҳар рӯз нархҳои нав душанбе кадом бозор ҳаста рафта сёмка кардастем. видеоро тамошо кунед. дар тикток, дар инстаграм ҳамашда мебурад. аммо вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. аз шумо боша якта лайк. мо сар кардем. ба канали нарх тиҷи обуна шуда ҳар рӯз нархи бозор кати шинос шав. нарх тиҷи. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, дуруд ба ҳамаи сокинони ҷумҳур дар дохил ва берун. баи шуморо хушомаде мегӯем баи бозор ба маркази савдои Паншер. имрӯз мо ҳамроҳи акаи Баҳром ҳузур дорем дар ин маркази савдо. рости гап, бародари азизи мо ҳамин Талабшоҳ соҳибкор аст, ҳамсоягии мо мағоза дорад. хоҳиш кардааст ки ҳамон як навори нав агар имконияташ бошад, як навори нав ҳамон мебелҳои равай кунем. мо ҳамон хоҳишамонро рад накардем. бори дигар ба ҳамаи шумо хушҳои зиндагиро таманно дорем. миннатдорем ки тамоми сокинони дохил ва беруни ҷумҳур, аниқтар тамоми муҳоҷирон моро дастгирӣ мекунанд. имрӯз мебелҳое ки бо навакак ворид шудагианд маърифӣ мекунем. шифонер, ира спалин гарнитур меган. иборат аз шифонер, двухспалин крават, дута тумбучка, оина дорад. дар умум 6000 сомонӣ. дар умум дар шаҳри Душанбе доставка ва установкаш ройгон аст. муштариён мегӯянд дохили ҳамон шифонер. марҳамат, инро дохили шифонер мо шуморо нишон медиҳем. марҳамат, ҳолати спалин гарнитур бениҳоят хуб аст, бениҳоят. марҳамат, як тараф полка барои лавозимоти даркориро мондан. марҳамат, ҳам ҷои либос, ҳам полка. дар қисми поёнии шифонер мана бо хеле кашкашакҳо дорад. дар қисми поёниш аз ду тараф марҳамат, мана даре ки аз ин тараф аст. марҳамат, ҳам ҷои либос, ҳам полка бисёр дар ҳолати хуб қарор дорад. агар ки бигӯем ки нав астам хато намекунем. марҳамат, ин тарафаш боз полка, двухспални крават, матрасаш матраси тиббӣ, медицинский ба қавли дига меган. оина дорад, камод, дута прикраватни тумба. дар алоҳидагӣ ҳам фурӯхта мешавад. дар алоҳидагӣ 3500 шифонерша мегӯем. дар алоҳидагӣ 2500 сомон двухспални краватша мегӯем. доставкаш дар шаҳри Душанбе ройгон аст. гуфтем бо муомила мекунем. хоб берун аз шаҳри Душанбе дар ноҳияҳо то ҳамон терминалҳои мусофирбаре ки мебаранд то ҳамҷо ройгон мебарем. баъд шаҳрнома мекунанд инаша берун ай шаҳри Душанбе багар 5 ноҳия ки дар шаҳри Душанбе ай метавонанд ки баранд. доставкамон дар тамоми ҷо аст. вилояти Суғд, Хатлон, водии Рашт, Бадахшон фарқ надорад. хоб дар як вақти муайян бо ба сами шумо мерасонам ки ҳамин бародари мо Талабшоҳ дар як вақт ҳамин чизҳоро харидорӣ карда метавонад ки мисол вай дар як вақт ҳамеёро мехарад, бо хариду фурӯш вай мекунад. хоб марҳамат, шифонер аз дасти рост байнаш оина, шифонери чордара байнаш оина дар ҳолати хуб қарор дорад. хоб бениҳоят арзон, шифонери калону арзон 1500 сомонӣ, 1500 сомонӣ. хоб марҳамат, шифонери шашдара 2500 сомонӣ. мана дар инҷа дар ин кунҷ мондагӣ хоб двухспални крават дар ҳолати хуб қарор дорад. размераш нисбат ба ино камтар майдатар. ин 1500 сомонӣ. ҳама ино муомила доранд. маслиҳат мекунем, доди гирифт мекунем. ин ягон ҷои вайш нестай. марҳамат, хоҳиш агар муштариё бошад, шифонери шашдара спалин гарнитур, дар умум спалин гарнитур буд. хоб кадом мизоҷони вай двухспални краватша харидай, бози инҷа мондагия шифонераша пашти аз упаковка, пашти ҳам даже аз коғазош кушодаги, ман ягон кас харидорӣ кардаги мондагия дар хонаш пашти. мана дохили шифонера бинед. марҳамат, бениҳоят дар ҳолати хуб қарор дорад. марҳамат, мана яке агар ягон кас набошад, марҳамат, ина дохили шифонер. хоб бениҳоят дар ҳолати хуб қарор дорад. 3000 сомонӣ, 3000 сомонӣ. хоб дар назди ҳамин шифонер хоб двухспални крават истеҳсоли Тоҷикистон,
خب матраси пружина меган аз ду тарафаш тумучка дорад, аз ду тарафаш оина васл кардагиай марҳамат. خب 2000 сомонӣ 2000 сомонӣ. мизоҷони муҳтарам, خب ба диққати шумо шифонери 6 дара 4 дари байнаш оинадор махсус шифонеро ҳастанд. 2 дари аз ин тараф аз дасти чап аз дасти рост خب нимдавра полукругл меган ба забони ҳамун мебели полукругли дар меган. марҳамат мо дохили шифонера шуморо нишон метиҳем. агар ягон кас ки вай гуфти русо заинтересоване бошад марҳамат. дохили шифонер марҳамат. дар ҳолати хуб қарор дорад. нархаш 2500 сомонӣ. ҳамаи мебелои мо мана аз так бо махсус хел дута кашаки дигар дорад марҳамат. дар ҳолати хуб қарор дорад. тамоми мебело нигоҳ накарда ба ин нархҳое ки мо муаррифӣ кардагем бо метавонанд ки муомила шаванд вобаста ба ҳамун вай маслиҳати бо мизоҷонай. хоб ин дар инҷа марҳамат ҳамун спалин гарнитурро мо пешакӣ муаррифӣ карда будем ки бо марҳамат дар инҷа оинош ҳастанд. метавонанд ки дар якҷоягӣ гиранд, метавонанд ки дар алоҳидагӣ гиранд. агар ягон кас вай бошад метавонад ки дар алоҳидагӣ оина гирад, дар алоҳидагӣ метавонад тумба гирад. мана тумбаи чи спалин гарнитура метавонад ки дар алоҳидагӣ харидорӣ шавад. ин бениҳоят ира камод меган. хоб марҳамат ин агар ягон кас хоҳишаш бошад марҳамат я спалин гарнитурай. хоб дар инҷа мо дорем хоб ба диққати шумо марҳамат двухспалин крават. хоб ҳозирада бе матрасай бихоҳем ба матрас бихоҳем бе матрас. хоб ба матраси медицинский истеҳсоли тоҷикистон ҳозир дар инҷа матрасҳо истеҳсол мешаванд. дигар ҳамин бисёри муштариён матрасҳои пена меган. ҳамин пена дигар дар тоҷикистон айбайн рафт. ҳозир фақат матрасҳои медицинский дар тоҷикистон истеҳсол мешаванд. матрасҳои хубанд. хоб ранги оригиналои мисол пештаро қимат нестанд, но бисёр матрасҳои хубанд, матрасҳои нағзанд. 1500 сомонӣ матрас шиқати. агар хоҳиши ягон кас бошад марҳамат. дар пушти ҳамаи двухспалин крават марҳамат дорем шифонери 6 дара 2 дари байнаш вай оина дорад. истеҳсоли тоҷикистонай. материалаш қазоқистону россияй. истеҳсоли тоҷикистонай. 2000 сомонӣ. хоб бурда расонидан дар шаҳри душанбе бурда расониданаш ройгонай. агар васл карданаш дар кор бошад усто дорем. дар ҳаминҷа рақами устора мемонем. дар як вақт ҳамаи бародари мо талабшо ҳамроҳи бародараш ғолиб дар як вақт аднаваремен ҳам муҷаҳҳаз ҳам вай барои часпондан ҳам барои харид кардан устои хуба ягон вай кори мебелӣ бошад метавонем ки муроҷиат кунем. фарқ надорад. метавонанд ки ба ғайр аи мебелое ки мефурӯшанд бо метавонанд мебелои хонаи шуморо мисол ё сабират кунанд ё барои разбираташ марҳамат метавонем мо номерои телефониро дар поёнтар мемонем. метавонем ки марҳамат вай кунед муомила кунед дар хизмат мерасонанд бе ягон чи. шифонер спалин гарнитури сафед марҳамат комплект ё мехонед дар алоҳидагӣ мехонед дар якҷоягӣ гиред марҳамат. шифонери 6 дара ба дари мобайнаш оина. хоб ҷои либос полка дорад. хоб 2500 сомонӣ фақат ҳамон шифонер худаш. хоб 2500 сомонӣ двухспалин краваташ. дар инҷа бо камодша пештарак мо шуморо нишон додем. матрасаш хоб матраси медицинский. хоб дар ҳолати хуб қарор дорад. ягон кас агар хоҳиш бошад марҳамат метавонад дар якҷоягӣ метавонанд. бори дигар такрорам шавад дар шаҳри душанбе бурда расониданаш ройгон аст. ноҳиёра муомила мекунем. фарқ надорад куҷо аст. бадахшон аст, суғд, хатлон, водии рашт, хоб водии зарнисор, ҳисор то куҷое набошад дар ҳама ҷо муомила мекунем. бурда расониданаш маслиҳат мекунем. хоб аднавара мена ҳамин бародарои мо метавонанд ки ай шумо мебелое ки мисол кӯна дар хона дар кор нестанд метавонанд ки аднавара мена харидорӣ кунанд. рақамҳои телефонашон поёнтар мо менависем мемонем. метавонем ки дар ҳама вақт марҳамат муомила кунед бигиред марҳамат. навакак дар мағозаи мо бо пайдо шуд двухспалин крават ҳамроҳи шифонераш спалин гарнитурай. хоб двухспалин крават
$2500 $2000 هم میشود، فرق نداره، معامله میکنیم. خب شیفانر 6 دره دارد، 4 دری بینش اوینه. مرحمت. از یک طرف جوی لباس، پولکا، همش در همه چیزی заводской ای. خب 2500 сомони دیگه در شهر شما. комплектш камош нест? بله کماتش هم هست. من تنبوش هستن اکای بارم جون، کماتش هم هست، فرق ندارد. خب خب میخوایم ماتراس خاطی، میخوایم به ماتراس. بعضی میزاجون هستن که مثلا ماتراس رو میگن که ما خودمون داریم، خیلی کم میزاجون ما را فرمایش میداد. مرحمت، ما در خدمت همیشه تیار. مرحمت. خب من دوخسپانی کراوات خب 1500 сомони میشود، فرق نداره، با ارزون هم میشود. مرحمت. 1500 сомони با ارزون میشود. اینجا کراوات های داریم که دوخسپانی کراوات های هستن که 1000 сомон هم هستن. خب سپالنی گارنیتور خب عبارت از دوخسپانی کراوات، دو تا پری کراوات نی تумба، در بالای تумбош با اوینه، مخصوص اوینه وصل کردگی. خب در پایانی دوخسپانی کراوات مرحمت تумба برای یگان لوازماتی درکاری گرفتن. مرحمت. داخلش منه مثل صندوق، با لهجه اگر تاجیکی گیریم با مثل صندوق شده می شود. در کل باشه گرفته میشه. بله بله، این عدلی هم گرفته میشد. خب شیفانر عبارت 3 دره شیفانر است، 2 درش اوینه دار، کموت دارد. خب دراش رولی قطیان یا که با زبانی همون میبلی کوپینی میگن، دراش بالای ریلس هم میروان میویان. در حالت خوب قرار دارد. در مجموع 5000 сомони، در مجموع 5000 сомони جداگانه فروخته میشود. 2500 دیوانش، 2500 شیفانرش در علایدگی فروخته میشود. یگان جای شک و شبهش نیست. خب بار دیگر هم تکرار شود. خب در یک وقت ما همه خیلی خریداری میکرد، همین برادر ما طلبشو خب خریداری میکرد در یک وقت همین چیزایی که در شما مثال لازم نیست یا که زیادتی یا که در حالتی خوب قرار نداره، اینا میتونن که بخرن تعمیر کرده فروشن، یا میتونن که بین خودتون یگان شرطنامه کنین، علیش هم کنین، یا که ابمن تاور میگن. مرحمت. مرحمت مشتری محترم. خب دوخسپانی کراوات، 2 تا پری کراوات نی тумба خب کمود دارد. خب ماتراسش ماتراسی نو، ماتراسی مدیسینسکی نو. خب 3000 сомони معامله دارد، دسترسی دارد. خب در شهر دوشنبه بیرون تا جای مسافر برد میبریم و ماشینایی که مسافر برد تا اونجا را میبریم. خب برای چسبانیدن برده رسانیدنش با معامله دارد، معامله میکنیم. مرحمت. خب شیفانرش سودا کردگیم، همین دیوان خودش موندگی. مرحمت. دوخسپانی کراوات. مشتری محترم، در ادنواری میاد در یک وقت همه استا غالب شد، در یک فرمایش هم قبول میکرد شیفانرهای نو استحصال خودمون. خب ماتریالاش قزاقستان، روسیه، خب MDF، خب خیلی که دمو فرمایش بخواین مرحمت قبول میکنیم. خب نرخ شرطنامه 4 دره خودش چند است؟ خب این 4 دره 1800 сомони. خب دستافکا установка دارد. با هسته همه نمود هسته 2500 сомони هسته. اینو نویا؟ بله اینو نویا استحصال خودمونه. ماتریالاش قزاقستان و روسیه معامله میشه. سپالین گارنیتور، خب کухні گارنیتور عدلی در алоҳидагӣ دوخسپانی کراوات و میگه فرمایش میگیریم. شیفانرو کدام رزمری باشد فرق ندارد، از 600 сомон سر شدگی تا 2500 сомон. خب وابسته با ماتریال با ابیامش فرمایش در یک وقت قبول میکنیم. همون نمره که رقم های موندگی موضوع میتونین که خب و در تماس باشین قبول میکنیم. چه خیلی که و میزاجان فرمایش بدن. مرحمت. سراغای ما خب محله 46 بازار سخاوت، انیقترش بازار پنشهر، مرکز سودای پنشهر. تلفن ها برای تماس خب 900 16 16 89 900 16 16 89. رقم تلفن 918 10 45 12. مرحمت. استا غالب شو در خدمت تیار. سلامت باشید. دوستانی عزیز، در کانال مهمون باشی حتما زنگولش قطعی обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед.
нархҳои ягон чӣ дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.